ами комментариҳо мехонам, бовар кунед каме роҳат мекунам. хеле хурсанд мекунем. Ташаккури зиёд ба комментариҳотон. биёед бибинед чӣ нависаги. А бача миннат накун, ман афғон бачаҳоро медунам. бачаҳоро навистааст, медунам. Аз тоҷикам зуранд. семья намедонам я чӣ хонам. Ана семья без уродов не бывает. семья без уродов не бывает. ҷура сари тазим. тазимаш чӣ маъно дорад? таъзим мумкин бошад. ба фафтидагон ин рӯзи вазнин гум карданӣ. хулоса миннат ду калима дута недорад, дута ҳарфи недорад. иштибоҳ кардед. хулоса ҳамин бесаводии худро нишон метиҳед. пас чӣ гуфтестед шумо? ман намефаҳмам. бибинед, ё ки ба русӣ нависед, ё ки ба тоҷикӣ нависед. ҳамин худтона надаронед, агар ки натонед. фаҳмидед? механданд, шуморо механданд. фаҳмидед? ва агар ки шумо ҳамон видеонавори мара то охира тамошо мекардед, шумо ин гапи чиё наменависед, намегуфтед. агар ки шумо каме солим мебудед, каме ақл медоштед, ин гуна ҳарфҳоя наменависед. хоб бед ман якчандта дига ҳамин чира комментариҳоя ман ҷавоб диҳам. ин ҳамин гуна нишон диҳам бесаводӣ, бемантиқи ҳамватанони худро. хоб якчандташа ман албатта ки кур кардам, барое ки бовар кунед ба дараҷаш беақланд. хоб, ташаккури зиёд. дидед чӣ гуна ҳамватанони мо ҳарф мезананд.